Инак дӯстон салому алайкум, хуш омадед ба канали Мурод. Инак барномаи имрӯзаи мо соли ҷамоатӣ. Инак як бародар хоҳиш кард ки дар бораи соли ҷамоатӣ як қатар гап занем. Яке аз барномаҳои беҳтарин барои донишҷӯён, барои хатмкунандагони мактаб, барое ки онҳое ки бекор ҳастанд, барое ки онҳое ки ҳеҷ кор кардан наметавонанд. Яке аз беҳтарин роҳҳо аст ки барои Олмон рафтан, барои ин давлат Дойчланд. Яке аз чизҳои лозима барои рафтани ба Олмон ба барномаи соли ҷамоатӣ якум донистани забони немисӣ, ақаллан камакак. Дар бораи худ нақл кардан мақсади шумо аз Олмон бояд шумо ба забони олмонӣ нақл карда тавонед. Масъалаи дуюм, бояд шумо 18 сола бошед. Шумо 18 солагиро пурра кунед. Сеюм, соли ҷамоатӣ ду намуд мешавад. Яке аз онҳо шумо дар беморхонаҳо кор мекунед, пиштубони пиронсолон мешавед, ба онҳо кӯмак мерасонед барои туалет рафтан, барои ғизо таҳаммул кардан. Ва дуюмаш бошад соли экология аст. Шумо метавонед дар табиат бошед. Ҳатман алҳол дар бораи соли экология ман ҳеҷ чиз намедонам ва гуфта метавонам ки ин ҳам яке аз беҳтарин корҳост дар Олмон. Инак дар бораи ойлик, дар бораи маош гап занем. Маоши соли ҷамоатӣ аз $400 сар мешавад. $400 барои шумо чойпулӣ медиҳанд, киссапулӣ, ҷои хоб бепул, хурду хӯрок бепул ва ҳуҷҷатҳои шуморо ҷобаҷо мекунанд. Агар шумо хоҳед ки ғизоҳое ки онҳо медиҳанд таҳаммул накунед, ба шумо ҳам пули ғизоро ба дасти шумо медиҳанд. Гидета 150 евро аст. ва барномаи соли ҷамоатӣ аз 6 моҳ то 1.5 сола давом медиҳад. яке аз фоидаҳояш ҳамин аст ки шумо забони олмониро хуб меомӯзед. яке аз фоидаҳояш ҳамин аст ки шумо метавонед ки баъз аз оне ки шумо хатм кардед ба аусбилдунг равед ё ки ба якон донишгоҳ дохил шавед, баъдан дар Олмон бимонед. дӯстон, агар ягон саволои дигар бошад, агар ҳатман дар комментария нависед, мо ба шумо гап мезанем. Хайр.